ҳарчанд нақшаи ба уҳдо гирифтаи якчанд хоҷагоҳи пахтакории шаҳри Хисор иҷро гашта бошад ҳам, то ҳол дар саҳро пахта зиёд аст ва имрӯзҳо ҷамъоварии он хуб ҷараён дошта, ҳаққи чиниши он саривақт таъмин мегардад. Бояд гуфт ки зиёд шудани майдони кишти пахта дар хоҷагоҳи ба номи Абдурауф Юсуфови шаҳри Хисор барои пайдо шудани ҷойи кори мавсимӣ барои занони деҳот мусоидат намудааст. Ин аст ки ҷомеаи меҳнатии хоҷагӣ дар соли ҷорӣ аз ҳисоби занони хонашин зиёдтар гаштааст. 120 гектар замин дорем. аз ҳамин ҳисоби 120 гектар заминмон 17 гектарда пахта кишт кардагем. ҳосили нағз гирифтаистем. ҳамин чина ки тамом мекунем, насиб бошад 22 центнери пахта мо ҷамъоварӣ мекунем ҳаминҷа. баъд мондаги заминҳо монда беда дорем. ина мака кишт кардагӣ будем барои мака силос, барои чорво. сари вақт ман ҳамин як чиниша ки тамом кардем, ҷамъбаст мекунем пахти чиндагишона, музди меҳнатшона оварда додан мегирем. ягон танқиси нест. назар ба соли гузаштая ҳамин пахти мо хеле хубтар шудагӣ аст. мана сентинерчам баланд шудааст. ҳаволи мо уҳдадорӣ мегирем ки бо 25, 26, 27 сентинери пахта дорем ҳосил. роҳбари хоҷагии ба номи Абдурауф Юсуфови шаҳри Хисор қайд менамояд ки барои ҷамъоварии пахта коргарони пешқадам ҳамеша аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва корхона бо тӯҳфаҳои моливу пулӣ қадрдонӣ карда мешаванд. молате 2 моҳ аст ки мо дар гунучини пахта ҳастем. сари вақт саҳми худро мегирем, ба фарзандони худ, ба хонаводаи худ сарф мекунем. раҳмат ба раиси ноҳия, раҳмат ба бригадирамон ки ҳамеша саҳми худро сари вақт мегирем. мо дар як рӯз то 100-120 кило пахта мечинем. мо 10 рӯза карда пахти худро мегирем, саҳми худро мегирем, дар оилаи худ сарф мекунем, зиндагии худро пеш мебарем. кишоварзон аз обу ҳавои гарми фасли тирамоҳ самаранок истифода бурда дар саҳро аз пайи ғунучини тиллои сафед мебошанд ва кӯшиш менамоянд пахтаро то ба кӯракҳои охирин чинда ба хирмани давлат супоранд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз шаҳри Хисор барои барномаи иттилооти Навид.